امید الله اکبر. мағозаи фирмавии коргоҳи пойафзолбарории Азам дар вилояти Соғд расман ба кори худ шурӯъ кард. Дар ин мағоза ба ҷуз аз пойафзолҳои занонову мардона ки молу маҳсулоташ ватанӣ аст, барои харидор имконият аст ки аз рӯи андозаи пой пойафзоли босифатро бо навъи дилхоҳ дархост намоянд. Сардори ин коргоҳ Аъзам Аҳруллоев аз таҷрибаи корияш ба ҳозирӣ нақл пеш овард ки барои онҳо талаботи мизоҷ шарти муҳими дарёфти боварӣ аст. Ҳатто боре як нафар мизоҷ дархост карда будааст ки пойафзолашро бо тилло ороиш диҳад. Онҳо 3 грамм тиллоро чун ороишот ба пойафзол ҳамроҳ намуда талаботи мизоҷи дархосткардаро қаноатманд сохтанд. мо ҳатто фармоиш шудагӣ буд бо бренди тиллоиам ба мизоҷон сохта буд. 3,5 сом. Барои мо пойафзолҳое дорем ки беҳад қимат. Ино пурра аз чарм сохта мешаванд, ҳатто поёнашам аз чарм ҳастанд. Пурра аз чарм, пурра дастӣ сохта мешаванд. Дар инҷо қариб ки ягон ба ғайр аз таҷҳизоти медӯхтагӣ дигар ягон истифода бурда намешавад. нархи як пойафзол дар ин мағозаи фирмавӣ аз 240 сомонӣ шурӯъ шуда то ба 5000 сомонӣ арзиш дорад. Бино ба иттилои масъулин, истеҳсоли ҳар як пойафзол дастӣ ба роҳ монда мешавад ва чармҳо аз Ӯзбекистон, Федератсияи Русия ва ҳамчунин аз Таиланд дастрас шуда гуфта мешавад ки сифати баланд дорад. Барои истеҳсоли як ҷуфт пойафзоли мардона то 20 десиметри квадратӣ чарм сарф мешавад. умуман ғоя идеи бо ҳамин кор машғул шудан аз замон пайдо шуд ки дар Тоҷикистон бисёр пӯст ҳаст барои кор кардан, истифода бурдан. Аммо афсӯс ки ҳамаи ин ба хориҷа меравад, яъне ки имконияти дар Тоҷикистон коркард кардани ин мавҷуд аст. барои ҳамин ҳам мо ҳамин ғояро пайгирӣ кардем ва муддати 3 сол аст ки бо истеҳсоли пойафзол машғул. мо фаъолияти худро дар шаҳри Душанбе оғоз кардем. дар он ҷо аллакай мизоҷони зиёд дорем. ба шаҳри Хуҷанд, вилояти Суғд умуман бо роҳи дастраскунӣ, яъне ки мефурӯхтем. акнун бошад, албатта ки бо талабу хоҳиши зиёди худи мизоҷон ба ин ҷо низ як нуқтаи фурӯш кушода истодаем. албатта дар оянда мақсад аст ки боз истеҳсолро дар худи ҳамин минтақа низ ба роҳ гузорем. ҳоло дар ин мағозаи фирмавӣ истеҳсоли 100 навъи пойафзоли мардона ба роҳ монда шудааст. ҳамчунин пойафзолҳои занона низ харидорони худро дорад. дар коргоҳи пойафзолбарории Аъзам 35 навъи ҳамён, 10 навъи ҷуздон ва ҳамёнбандро истеҳсол доранд ки маводи хоми онро танҳо чармҳои босифат ташкил медиҳад. айни ҳол то дар як рӯз истеҳсол кардем то 100 парро дорем. Аммо системаи бизнеси мо, модели бизнеси мо ҳамихел сохта шудааст ки вобаста ба талаботи мизоҷон, яъне ки истеҳсолро ба роҳ мемонем. айни ҳол то 25 пар дар як шабонарӯз расида истодаем. коргоҳи пойафзолбарории Аъзам 3 сол мешавад ки дар шаҳри Душанбе фаъолияташро ба роҳ мондааст. фонди Оғохон дар доираи барномаи рушди соҳибкорӣ дар Тоҷикистон ин коргоҳро аз ҷиҳати молиявӣ дастгирӣ менамояд. коргоҳи пойафзолбарорӣ бо мақсади рушди ҳунарҳои мардумӣ ташкил шудааст. ҳадафаш ба роҳ мондани истеҳсоли пойафзолҳои бренди тоҷикӣ ва муаррифии он барои ҳама аст. гузориши Мафтуншукр ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.